салом алейкум бародароҷон ва бародарои тоб мошино ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои лайкотон, барои комментариҳои хубтон. имрӯз якшанбе, дина шанбе буд. Чӣ хеле ки навора пафту мошинои арзон бовар кунед бародароҷон, мошин ин ҳафта нисбати дигар ҳафта арзонтар шид. Дар ҳақиқатан ин ҳафта мошин арзон шид, мошинои арзон бисёртар сиёмка кардем. Хеле мошинои қиматам байн шунда якта дута мошинои таи навес ҳастай. Хулас мошин беҳад арзон шид, савдорам нестай бародаро. Сабабиш дар чай навдан шакли дига мо ҳам намедонем, оне ки мошин конкрет арзон шидага, мошинои арзон бисёртар ба навор гирифтагим. Обязательно ҳатман бидурен лайкуро обязательно бизанед, подписатсия кунед, зангулачаи канала обязательно давсе монед ки то ҳар як навори мада мақсад хабардор шавед кадом мошиноро партон чӣ омад чӣ наомад. Хулас ана бо чӣ гуфтанем, хулас ҳаму подписатсияра баъди подписат зер карданда бародаро ҳам видеора то охира мақсад нагзаронда тамошо кунед ки ҳар як камбудиша ягон мелича ягон камбудиша мақсад бинен бо хитон бинен ватсап шондам номерои ки партаги мақсад ватсапошонам ҳаста. баъд астаҷи навбати астаҷисида нархи дастрас солаш 1999 бародароҷон. ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қа боша? ҷош камтарак танг буда бародароҷон. нарушка краскаш умуман кор надошта, краска талаб нест, мошин танаш бовар ки шишаи бадай. Дидесен чихе тозак, тайёрак. ҳуҷҷати солона надорад, ҳа? ҳуҷҷатҳои солонаш бародароҷон бучидага. Ина ҳолати қафош. Мошин нарушка краскаш умуман кор надорад, бовар ки танаш блистит кадеста дафто. ҳолати багаж ҳам мебинем. қафош нозада буда, ҳама герметиков, пломбои заводскои худаш. Ина ҳолати багажиш. Ина ҳолатиш. Як салонша тамошо кунем, камбудиш ҳам қабдаи ки ҳуҷҷатҳои солонаш бишидаи дар рӯи ручнои салон, лата салон хушроак мошинча тоза химическа берони дрон ягон камбуди ягон кор надошта. Камбудиш ҳамин ҳуҷҷат дай мегам. Дар пеш электропакет, регировка боковой, коробка боша механик. Мақсад кондитсионердор набудаю, пробегш чанд қа боша? Пробег 675 000 гаштаги. Як капоча мекшои матоша бинем ака. марамат ҳози як ҳолати матоша мебинем. марамат ҳолати матоша мебинем. атсеки фартуша бинем бародароҷон, 100% мошин умуман задаги нестай. швелерура диден чихе тозак хушрӯ. чашкош варид нест. мотор 1616. Ака мотор коробка хадавои расход дора ё надора? Надора мошинча. Ака мега мотор коробка хадавои расход надора. Нархш боша 43000 гуфтен. 43000 сомон мега ака боз муомила дора. Рақамо та мегӯй ака? марҳамат рақамош амо ака 075 00 86 86 кадоме? Не 106 00 95 59. марҳамат рақамо зер навода нарш боша 40000 сомон кам беш муомила дора бародароҷон, занг занед ҳатман дар тамос буред. марҳамат мошини навбати Opel Duty Vectra B бечкача мошинча рака гарени меҳнат кардагиай. мақсад тонировка ҳуҷҷат солонаш чанқая ка ҳамаш 10 моҳ 10 моҳ ҳуҷҷат дорад, 10 моҳ тонировка. утилизатсия надора ка? Дора утилизатсия. Значит мошинча тайёрда дискачҳои обсӣ задагиан, мақсад паласа ҳама чи мошина меҳнат кардагиан, тайёр кардагиан. марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. мошинчада меҳнати хушрӯ када. марҳамат ҳолати тарафаш, ҳолатҳои балнош як 60-70%. нарушка краскаш умуман кор надора. марҳамат ҳолати қафоша бинем. марҳамат ҳолати қафош бародароҷон, чӣ хеле дестен кунуш задагӣ надора. марҳамат ҳолати қафош мошин даже лигушкош ҳама чӣ ҷошда, бензини холӣ. И газ надошта ё? мошин бензини холӣ буда, ҳанам қашзур. бисмиллаҳирроҳмонирроҳим ки як салонша тамошо кунем. дари қафо ручной, обшукачош тоза, мошинча латасалона айболо чихолои хушрӯ кашидаги, потолок тоза, мошин химическа кардаги тоза тавра, ягон камбуди ягон кор надора. дари пеш мақсад регировка боковой дошта, ҳамҷояш изолентаира ба хайра никоро. скамейкои пешам тоза,
климат контрол дошта, дар пеш электропакет, коробка боша механик, кондитсионер. Пробегш боша 252,000 гаштагӣ. Ака капоч ҳаме кӯй. Марамад аз як ҳолати моторша мебинем. Ака кондитсионер ҳама чӣ кор мекарда боша? Кондитсионер яхн. Марамад ҳолати фартукаш. Мошин фукш нозадай, бачен мефаҳмидаги ма. Ҳама ланҷиронош ҷошда. Мотор боша 1616. Ака мотор масла намехӯра. ҳолати хадавоиш хеле. Мақсад бародарои ҷон ёро бисёртар ҳамин рулавоиёшон қати хадавоиё пешон тест тамом мекуна. Рулавои хадавои иншоалло ки соза ака. Нарх боша бародарои ҷон 59000 сомон мега ака. Боз муомила дора. Рақамот ҳам мегӯй ака? 989 889 99 79 20 марҳамат рақамот зери 90 занг занед дар тамос бурен. Ака вариантои алиш меша ё не? Ака мега вариантои алиш намеша, фақат пули нақд. Марҳамат занг занед дар тамос. Марҳамат бародарои ҷон, боз як Corolla айду. Фукш ба фикрам 3 кадаги ака. Фукш бародаро 3 кадаги. Нарх бовар ки нарх як аҷоиб нархи дастрас. Марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Баҳри Corolla обязательно лайкро назад дискачо шаден. Чихе дискачои хушрӯ задагӣ. Ҳолатои дискабалош як балош 70-80%. Мошин краска талаб нест. Ҳамин бамперош як камтар падгон кор дора. Бампер қафош не ки кор дошта. Стопош камтар сухтаги, як полировка кни мошина. Қатем стопош мақсад ҳама як гила меша. Марамат як ҳолати салонша тамошо мекунем. Апшикоша кожа кашдаген мақсад натонистагиам бардаро ҳамҷош кор дошта. Дарои қафо электропакет, салон лата салон, айболо чихол кашдаги, потолокш тоза. Мошин мақсад тоза банди бад нест. Мошин Дубай кабда бардаро. 4 дараш электропакет, регировка боковой, регировка боковой, блокировка дар. Мультирул надошта, коробка боша механик, бо чӣ дошта? Климат дошта, пробег чанqa? Пробег рости нест. Чанqa пробег дора, газ евро 4 дошта. Як намедони яка. Я бора аз ажганша гирон ки абора би капочам кишо кабине моторша дар кадом ҳолат қарор дора. Марамат ҳолати моторша мебинем. 400 чанд? 4 круг значит то хурдаги прибор. Марамат ҳолати чашкош ба гуфти хидм ака задаги надора бардора. Ҷон бо устод то намегирен мақсад берем мотор 1.6 валматик дошта бардора ҷон. Газ евро 4 ҳуҷҷатоша чанqa гуфтем ака? Тамом шидаги. Нарх боша бардора ҷон 63000 сомон ака мега срочная вариантои алиш неста мега фақат суми нақда. Рақамот ҳам мегӯй ака? 93 992 86 солш чанда ака? Солш ҳане ки нагуфтем 2008 Дубай ка. Марҳамат солш 2008 занг занед дар тамос бурен. Бародари ҷон боз як Toyota Fielder Caravan Fielder фарош лупа солш чанда ака? 2006 Марамат ҳолати краскаш, нарушка краскаш умуман кор надора. Марамат ҳолати тарафаш. Мошин краска талаб нест бардарои ҷон, ҳам қашама ба фаҳмиш хидм ки мошин полировка мега. Дискои заводскои ба фикрам хичай балнош 1.80-90%. Марамат дари қафо мебел салон, электропакет, салон лата салон. Потолокшам тоза, мошин ба фикрам химическа кадага, ҷокер шави супромада бизан, дарои пеш безключовой доступ. 4 дар электропакет, блокировка дар, коробка бош автомат, климат контрол, монитор, старт-стоп. И пробег чанqa брат? Я пробег шам бия бурау, баъд капот чои ки бинем. Марамат оз як ҳолати моторша мебинем бардаро. Марамат ҳолати моторш фартукуш бардарои ҷон ба фикрам нозада, ҳама заводской, японко хичон бардарои ҷон тоза меян, перекидка меян. Моторш 1.8 яка? 1.8 дуал буда. Нархш боша 72000 гуфти яка? Успед кунем бардарои ҷон 72000 сомон мега ака, боз муомила дора. ҳуҷҷатҳои солонаш чанqa яка? Ҳамаш танировка қати ҳуҷҷатҳои солонаш 1 сола. Рақамот ҳам мегӯй яка? 988 88 07 71. Марҳамат рақамот зер 90 ака вариантои алиш нест ё толка пули нақд. Варианта хулос ака мега мебинем, занг занед дар тамос бурем. Марҳамат бародарои ҷон ва бародарои подписчикои топ мошино. Бисёри бародарои мо ҳами балечикои Nexian ки комментарияда бисёртар меган парто.
این ای موبایل نکسو یا تا چات کشا زور شایفته مینا با نوار میگیریم نرخم نرخی دسترس وارکا اکا گرینی مهنت کدگی دیدسه ماشینچا چخ خشورای لبای آنتیبلیک فرار درش از سیاه کده پلی نروشکا کراسکاش ممان کور نداره دیسکوی شپالوقی با فکرم 15 که размери 15 ана баъд и танировка ҳуҷҷатош чанқая яка ҳамаш яксола ҳуҷҷат дора яксола танировка дора успед ки шарои наҳр ба қапишки бо набардоранаш олача дидесен састаниш чихе кадагия дидесен бамперои пеша хеле ба дизайни чиста ай ба фикрам максимора гирифтагӣ кадагия хушро омадагия бампероша шарлотадор задагия қати парог марогуш типа ранги эскаги ба кавоёи гирёншавак задагия ҳолати қафоша дидесен бародарҷоно знак Chevrolet бо чизои хеле мигаткои чизоро мезананд F-дар мезананд хушрӯ мешаванд тормоз мигат када меса спойлер ҳамаш хушрӯак на марамат ҳолати тарафаш хай хушрӯ меҳнати бад кадагия ба суншам бародаро ҳамин нексифамо арзанда дискабалонаи 4 дискабалони пачка задагия дарои қафо электропакет салон латасон болош чихолои болимени кашдаги потолокша аликантара кашдаги фаҳмидем потолока дидем аликантара апшикошам бад нест бисёр нексиёра бародарҷоно сиёмка мекунем нексиёи нахеле шалақ шидаги галдаган ака бад нест қай мақсад най дарношон бо шавда гирон мешида некси нависондаги ё электрониян ина ҳолати тарафаш коробка боша механик пробегш боша буарка ламинат кашдаги ба фикрм дуриш сирх гирон меша хушрӯай наметавонам ака як капо чамек шой бинем ака мошинчара дидесен чихе хушрӯака галагеной задаги деконтакта габаритош ҳамаш гирон хушрӯак лабаоиш антиблика медонем ки лабаои 2,5-3 сомон нархи арзиш места хиш агар лабаоиша ҳисоб кунем танировкаша ҳисоб кунем уҷа сомон хиш бигем қариб 10,000 сомон расход шидаги уҷа автомати мошин агар савдотон туғри бигира бигем 10,000 мехаришада марамат ҳолати фукуш бо устодтон мегиранд меоянд чашкои пеш мақсад пусидаги нест ҷошам варид надора вуродим марамат ҳолати чашкои тарафуш хай бо устодтон мегиранд бо меоянд мақсад мошинча тайёрай марамат диде мошинча чихе хушрӯча када хай беҳад меҳнат кадаги худаш ози танировка акум ин мошини ягон хеш тавори ма нест аку мақсад ка таърифш кардесам боарки берунаш хидм да маъқул шид як бор танировкара қати ҳуҷҷати солонаву лабои антиблик ҳисоб ки қариб 9-10,000 сомон меша ака чанси мегӯи мошина 30,000 мақсад бо савдо мешава рақамо та мегӯи ака чанда ака ҷон наметавояҷа мақсад 877 2 марҳама рақамо зер намуда занг занед дар тамос бироед акай вариантҳои алиш нестан фақат пули нақ ака мега алиш неста фақат пули нақтай занг занед дар тамос бироед